روز 22 مارت سال 2021 تخمینا ساعت 12:30 راننده автомашинаи тамғаи Сонгхуа Раимов Амирхоҷа Давлатович соли таваллудаш 1995 сокини ҷамоати деҳоти Тугараки ноҳияи Восе ҳангоми ҳаракат аз самти ноҳияи Фархор ба самти ноҳияи Восе дар ҳудуди ҷамоати деҳоти Авазов аз ҳудаи идораи воситаи нақлиёт набаромада дучархарон Назаров Исмоналӣ Ризвонович соли таваллудаш 1949 сокини ҷамоати деҳоти Авазовро пахш намудааст. Дар натиҷа дучархарон Назаров Исмоналӣ Ризвонович ҷароҳатҳои вазнини ҷисмонӣ бардошта дар беморхона ба ҳалокат расидааст. Инчунин 22 марти соли 2021 тахминан соати 11:10 ронандаи автомашинаи тамғаи Volkswagen Polo Миров Аслиддин Нурмаҳмадович соли таваллудаш 1993 сокини пойтахт ҳангоми ҳаракат аз самти кӯчаи Ғафуров ба самти кӯчаи Карамов дар рӯбарӯи бинои истиқоматии рақами 31 кӯчаи Навоии пойтахт аз ӯҳдаи идораи воситаи нақлиёт набаромада пиёдагард Азимов Низомиддин Насриддинович соли таваллудаш 2001 сокини ноҳияи Варзобро пахш намудааст. Дар натиҷа номбурда ҷароҳатҳои вазнини ҷисмонӣ бардошта дар беморхона ба ҳалокат расидааст. Аз рӯи ин ҳодиса таҳқиқот идома дорад.